Знаю, что это вопрос чувствительный для Таджикистана. Мы все делаем для того, чтобы люди себя чувствовали комфортно, тем более, что реально рабочих рук у нас в настоящее время не хватает в целых отраслях экономики. Но и достаточно большой объем для поддержки семей люди направляют из России к себе домой. Я считаю, что это абсолютно положительный процесс. ма боз як бор дигар зикр мекунам, ин таъхир болои миллату давлат буд. Вақте ки ту болои мотам, болои ҳама мушкилиҳо мехезӣ ба як давлати дигар барои рақсу бозиву як ду се стакон шароб заданӣ мерӣ. Якум масъала мехостум дар ҳаминҷа фикри хидма бугум. Мо шумо медонем, ки байни қирғиз ва тоҷик якчанд қа пеш як ҷанги хурдӣ шуда буд. Хуб, мардум бедар монд, мардум падаро, модаро фарзандои худшона аз даст доданд. Мардум мотам дошт, хуб, ниёз ба як кӯмак, ниёз ба машварат, роҳнамоӣ аз ҷониби дар хонача папаи миллат ё ин ки падари миллат. Вале мо ҳеҷ чизе надидем. Ягон ҳатто дар ҳамун сайти президентиш ягон мақолаи ягон чиз аз номаш чоп нашуд. Вале чанд рӯзи баъди ҳамин ҷанг мо дидем, ки ӯ сафар дошт ба Россия. Агар ки мо дар як давлати воқеан як давлати озод мебудем, дар чунин ҳолатҳо мардум ӯро зуд ба ҷавобгарӣ мекашиданд. Яъне вақте ки раисҷумҳури як давлат болои ҳама бадбахтӣ, болои ҳама ҷанг, болои мотам, мардум дар оҷа боз такрор мекунем, фарзандои худро аз даст доданд, хонаҳошон аз даст доданд. Мардум мотам дошт, миллат мотам дошт. Вале Раҳмонов, папаи миллат чӣ кор кард? Папаи миллат хест пеши акаш рафт. Акаи Путиниш рафт. Ва дар оҷа дошт чӣ? Рақсу бозӣ. Агар як давлати воқеан озод мебуд, мардум ӯро зуд ба ҷавобгарӣ чӣ тавре ки такрор кардем мекашид ва савол дар миён мегузошт, ки ту чаро мардума, миллата таҳқир кардӣ? ира кам набинед. Ин таҳқир болои як миллат аст, болои мардум аст, болои давлат аст. Яъне бубинед, ки Эмомалӣ нишон додааст, ки ман як шоҳум ва шумо бигем хизматчиёи ман ҳастем. Ва аслан сатҳи мада нестем, ки ман буфуром оҷаву бартон биём бестам, дар сафтон рост бестам, хонаҳотон аз нав соз кунему ҳамдардӣ кунему як рӯятона бубардорем дар чунин ҳолати сангин воқеан. На, ӯ хест як таҳқира кард ва ҳамин пайғома гузошт. Ва дар инҷа мардум худ бояд фикр кунанд, ки ӯ ягон қаҳрамони миллат ҳеҷ вақт набуд ва дар парвои миллатам надорад. Парвои миллатам надорад, парвои давлат надорад. Ман боз як бори дигар зикр мекунам, ин таъхир болои миллату давлат буд. Вақте ки ту болои мотам, болои ҳама мушкилиҳо мехезӣ ба як давлати дигар барои рақсу бозиву як ду се стакон шароб заданӣ мерӣ. Бо дар ҳамҷо навороро агар аҳамият бутем, механдаву шӯхӣ мекунаву фалону фалон. Вале боз як бори дигар зикр мекунем, ки таҳқир карда таҳқир шуд. Вақте ки ӯ мулоқота мо гӯш кардем бо Путин бубинед дар саволҷавоб бо Эмомалӣ Раҳмонов чӣ мегӯяд? Мегӯяд, ки намегӯяд, ки мисол ягон намедонам ягон шартномаи нав, шартномаи иқтисодӣ, намедонам ягон гапҳои мантиқӣ бошад байни ду раисҷумҳури кишвар, Русияву Тоҷикистон. На. Мегӯяд, ки мардум кам шудагиаст. Мардум барои кор мардум лозим дорем. Қувва, нерӯ лозим дорем барои кор. Мардумат хеле кам шудааст дар Россия. Яъне дигар ман қатъити ягон гапам надорам Раҳмонов. Ин буд пайғоми Путин ба Эмомалӣ Раҳмонов. Яъне дигар ягон дар байни ма ва ту ягон мавзӯи дигар нест ғайри ҳамин се-чор муҷир, ки ту бояд ба ман 100-200 ҳазори дигар равон кунӣ, чунки сафшон хеле кам шуд вақти охир дар Русия. Бубинед, ин таҳқир аст болои як роҳбари як давлат, ки дигар ягон мавзӯъ наёфтӣ, ки мисол ҳамин масъаларо пеш биёрӣ.
Знаю, что это вопрос чувствительный для Таджикистана. Мы все делаем для того, чтобы люди себя чувствовали комфортно, тем более, что реально рабочих рук у нас в настоящее время не хватает в целых отраслях экономики. Но и достаточно большой объем для поддержки семей люди направляют из России к себе домой. Я считаю, что это абсолютно положительный процесс. боз ҳам нишон медиҳад қадру қимати пешвотона назди як абалқидрат. Дигар ягон мавзӯъ боз мегӯем, ягон мавзӯъ дар байни Путин ва Эмомалӣ нест, ғайр аз ҳамин се-чор муҳоҷир. Ман ира мегӯям таъхир аз сӯи Путин ба ҷониби Раҳмонов. Ва бармегардем ба мавзӯи бародар, кӯмакҳои башардӯстонаи оилаи Раҳмонов. Мо як ҳафтаи пеш як навор карда будем. Баъди он вокуниш ё ин ки ӯ як чӣ мегӯяш, як иқдоми ахмақонаи Вазорати Корҳои Дохилӣ, ки баъд аз он ки ҷомеаи шаҳрвандии тоҷик мехостанд як кӯмаки ҷамъ биёранд барои мардуми Ворух, Чоркӯх, намедонам, Хоҷаалло, вале Вазорати Корҳои Дохилӣ ӯро ғайриқонунӣ донист ва худ дар сайти расмишон як суратҳисобиам нашр карданд ва даъват карданд ки ба ҳамин суратҳисоб кӯмаки худшонро равон кунанд мардум. Ва баъд аз ин мо як навор кардем, даъват кардем аз ҳамин Вазорати Корҳои Дохилӣ ки хоҳиш мекунем якчанд адрес метемтон, Озода Раҳмон, Исмоили Соҳибов, намедонам Рустами Умалӣ, фалону фалон, ҳамун вазиру тамоми ҳамун ҳукумате ки дорем, ҳар як кадомаш дар таги хонааш 5-6 мошинӣ дорад, агар боло аз он не. Ва агар як мошинии онҳоро бифурӯшем, миллионҳо доллар ҷамъ меёрем. Миллионҳо доллар кӯмак ҷамъ мешавад барои мардуми Ворухан ва мерасад ва имрӯз мерасид боз ба мардуми Кӯлоб, ки дар уҷа мо дидем воқеан бояд ҳамдардӣ баён кард. Ҳамдардии худро ба кулли миллат, кулли мардум баён мекунем. Воқеан ҳам рӯзҳои қин аст, душвор аст. Мардум дар ин шабу рӯзи ид хурсандӣ ба ивази як воқеан ҳам боз ҳам як мушкилӣ омад. Вале читар ки бародар зикр кардем, ин масъулияти ҳукумат аст ки дар ин шабунарӯз на он модари бечорае ки ашк мереза ва он фарзанди бечорае ки хунук дар берун ҳаст ин шабунарӯз ва намедонад куҷо сар биёранд, куҷо намедонад ягон ҷо ба ҷо шаванд аз ин хунукӣ, аз ин дарбадарӣ, аз ин бехонагӣ ва ночорӣ. ин масъулияти ҳукумат аст ва ҳукумат барои ҳамин рӯз ташкил дода мешавад ки дар чунин ҳолатҳо паҳлӯи мардумаш бошад ва аз дарди ӯ огаҳ бошад ва мушкилое ки он дорад, мардум дорад, бояд бартараф кунад. Ва ниёз воқеан читар ки зикр кардед бародар Салмон, ниёз ба он ки як кас бирояд ба шумо муроҷиат кунад, зора кунад, нола кунад, даст дароз кунад, дасти кӯмак дароз кунад, ки зора занад ки биёед ба мо кӯмак кунед, гираву нола кунад, шумо аслан ин мардум набояд ин кора кунад. Шумо пеш аз худтон бояд хеста рафта ба мардум савол кунед ки ба чӣ ниёз доред ин шабунарӯз, чӣ кор кунем, хаймаҳо ташкил кунем, намедонам дар майдоно хаймаҳои гарм, хонаҳои гарми, намедонам рӯстон мегӯянд временӣ, ки дар ҳамон майдонҳо бошанд, мардум ин шабунарӯз як ҷое дошта бошад. имрӯз гузоришҳоро бибинед, мардум ҷои рафтан надоранд, ҷои хоб надоранд. модоме ки мегӯем ки ҳукумат дорем, модоме мегӯем ки кишвар дорем, озодӣ аст, пешравӣ аст, пас куҷо аст ин пешравӣ? Пас куҷо аст ин биҳишти рӯи замин? имрӯз мебинем як се-чор ахмақи дигар аз оилаи ҳамин боз ҳам Раҳмонов дусе тангаи худша мепартоянд, мегӯянд тамоми бо расонаҳо ҳамура назди мардум меора ки ина бубинед ки набераи Эмомалӣ кӯмак кард, фалонӣ кӯмак кард, Рустам кӯмак кард. Воқеан агар ки кӯмак карда бошад, ҳисоботи даромадаш киҷо аст? Даромаду баромадаш, маошаш чанд аст? Ки ба мо ҷавоб мегӯяд ки ӯ сум аз куҷо пайдо шудааст ки имрӯз ӯ росту чап ӯро ба мардум гӯё ки тақсим мекунад. Ман боварии комил дорам ки ин сум боз ҳам аз ҳамон мардум аст, аз ҳамон ду-се-чор фақире ки дуздидем ва имрӯз се-чор тангара рӯсо мегӯянд ки падачка,
кардесте ба мардум. Ина бубинед, мо ба шумо кӯмак кардем. Мо боз Баробар мегем Вайсиддин 100,000 сомон 200,000 сомон назди шумо чизе нест. мо агар як мошини шуморо, як аспи шуморо буфурӯшем, миллионҳо доллар ҷамъ мешавад. вале агарам ки кӯмак кардед, пас ҳисобот нишон доед. вале ба мардума таъхир накунед ки ба 3-4 танга мо кӯмак кардем, зиниктона бигиред. ин вазифаи падари миллаттон ай, вазифаи боботон ай, намедонам, падартон ай, ки бояд ин шабонарӯз ба ҷое ки бирава рақс бозӣ кунад дар майдони Россия ё ин ки Москав, бояд ин шабонарӯз бирава дар сафи мардуми чӣ кулоб, чӣ ворух боша ва аз дарди онҳо хабар дора, медона чӣ гап, чӣ рӯз мегзарад дар онҳо. вале баъди сафараш омад, баъд ҳамурам ба фикрм ягон машваратчиш гуфт: хай мардум норозигӣ кардест, ти типа қаҳрамони ку, пешвои миллати ку, хай якдид мисра, якдид сухан бугӯ. ҳамурам худаш наменависа, якдисет ёрдамчиш менависа. ҳамурам умуман ягон шояд фармонам ната, барое ки писанд надора. умуман дар фикри мо шумо нест, дар фикри давлату мардум нест. ва имрӯз як 3-4 боз мегем ахмақи дигараш ба мардум 3-4 танга мепартоем, мега ина кӯмактон кардем, зниктона бигиред ба ҳамин. Амин, Аллоҳ акбар. шумо як бор нигаред бишти рӯи замина ки ҳамаш лоя, бовар кунед асри 21 хонаҳо аз лои сохта шудааст. ин худ як таҳқир аст болои як давлат, як шармандагӣ аст. на мухолиф ҳукумата шарманда мекунад ё ин ки давлата шарманда мекунад. ҳамин масъулоне ки имрӯз мегӯянд ки пешравӣ аст, бишти рӯи замин аст, шумо миллату давлата таҳқир кардед. миллата давлата ба ҳамин рӯза расондед ки хонаҳо дар асри 21 дар як минтақаи бузург аз лой сохта шудааст. табиӣ аст ки куҷо беста сел 1-2 бор борони вазбин бизана, ӯ таги об мешава, ӯ хонае ки аз лой сохта шудааст. ин таҳқир аст. бо куҷо гап мезанем, аз кадом пешравӣ гап мезанем? мо бо як бори дигар зикр мекунем. Тоҷикистона дар чеҳраи душанбе ё ин ки дар минтақаи суғд ё ин ки дар дигар минтақаҳое ки каму беш замонавӣ ҳастанд, набинед. Тоҷикистон як кишвари бузург аст. имрӯз мебинем ҳам авангардиш, ҳам ҳукуматиш Тоҷикистона дар ҳамун душанбе, гӯё ки ҳамин душанбе астаст ва 1-2 минтақае ки каму беш пешрафтӣ кардааст. дигар ӯ қишлоқҳову ноҳияҳову намедонам минтақаҳои дурдаст писанде нест. ин аслан Тоҷикистон нест, ворух Тоҷикистон нест, мардуми Хоҷаъло аз мардуми тоҷик нест, минтақаи Тоҷикистон ҳам нест. ҳеҷ писанде ба ин ҳукумат надорад. ин боз зикр мекунем, як таҳқир болои миллату давлат аст. бубинед ки имрӯз ҳукумат ба ҳамин барномаи ахмақонаш, ба ҳамин барномаи путчшон мехоҳанд як чиза, як бигем мағзи мардума ба ҳамин бушуванд, не дар чашми мардум хок бизананд. мақсад аз ин барномашон чи аст? яъне ё гуфтанианд ки агар ки пешво дар хонача пешвои миллатшон кӯмак кард ба ин мардум, пас ин хайри ҳамо аст. мефаҳмед? пас ин хайри ҳамо аст. мардум ин чиза воқеан мардуми мо зиёдаш намедонад ки ин масъулияти якумдараҷаи ҳамин Эмомалӣ астае ки бидуни зораву бидуни лаганбардориву бидуни хоҳишу бидуни гираву намедонам дигару дигар бояд бидуни ягон ҳатто вая ба намедонам реклама кардан бояд бирава масъулиятша иҷро кунад. ҳукумати пешвошон, ҳукумате ки мега ки 30 сол як ҳукумати қавӣ гӯё ки сохтааст. ин ҷои реклама нест. ин бояд бирава дар сафи мардум беста, дар кӯтоҳтарин муҳлат бояд ун мушкилиҳоро бартараф кунанд, бояд хонаҳоро бисозанд, мардума кӯмак кунанд, хонаҳошон дубора дода шаванд ба онҳо, сохта ва дода шаванд. вале имрӯз як сиёсатеро пеш гирифтанд ки чашми мардум хок мезананд, хок мепӯшанд, мегӯянд ки гӯё ки ин як кӯмаки холиси ҳамин ҳукуматдорон аст ё ин ки оилаи Раҳмонов аст, худи Раҳмонов аст. ва агар ки ин намехост, мисол мардум бечора мегашт, мардум бедар мегашт. охир ҳамин як чиза бояд мардум фаҳмад ки ин масъулияти якумдараҷаи пешвотон аст, бе ягон зораву бе ягон нола.
ира бояд мо шумо талаб кунем. Набояд назди дурбино рост истода ва ана мода кумакак фарзандиш набираш фалониш. Як таъхир аст вақте ки ё мода кӯмак мекунанд бо расонавӣ мекунанд амира. Як намуд рекламаш мекунанд ки мегид намедонам ягон кӯа чапа кардиянд. охи як воқеан як чизи бидуни эҳсот, бидуни ягон гапи ганда ёра намешавад дигар ном бурда. Мехостум як-ду калима қатъи амира ҷамъбаст кунам, вале боз ҳам модару хоҳарон моро тамошо мекунанд, хуб намешавад. вале ҳамин таҳқире ки кардестаи болои миллат, ира хоҳиш мекунам дар ин масъала ҷиддӣ бошед мардум. Бояд мо шумо талаб кунем дар ин ҳолат раисҷумҳури як кишвар бояд шабонарӯз дар сафи мардум боша, бо мардум боша, бидуни миннат, бидуни намедонам таъна, бидуни ягон чиз, бидуни реклама бояд масъулиятша иҷро кунад, чунки вазифадор аст. Тамом, дигар ҷои баҳсшам нест. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Зинда бошед бародар. Ташаккури зиёд, зинда бошед.